Мевардорум, монтаж мекунам. Ҳоло э душ аварду душ. Вардорум, монтаж мекунам. Ҳоло э душ аварду душ. Исо оса бза, оса, оса. Оса. Алло, алло. Алло. Исо рафтем. Марҳамат, ина касе мехоҳад экскаватор шидан, номрои телефони ман 8 921 908 0748. Бо як бор дига ватсап скор мекунам, просто бинавед, права экскаваторшиги лозим, тамом, ту соҳиби права мешавӣ, пула дам каса месупорӣ. Касе экскаватор шидая, марҳамат, номрои телефони ман 8 921 908 0748. Замзамем, ватсап скор мекунам. Ман дар Тоҷикистону соҳиби права шидани экскаваторшики дар кор бошам, марҳамат. Ана лайка буҷа, бугу Исо. Исо через плечо пардо. Исо, Исо опоздать кеси. Ҳ ҳ нашид, нашид. Ҳаром, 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 нашид, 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 бихе, нашид, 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 сафо, ором ша, ором ша. Рафтем. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Як бор дига. Ҳармби, ҳармби. Рафтем. Ҳалол, ҳалол. Опа, молодец. Акай Зоҳиршо, ина омадем, ҳазор раҳмат шумода, ина экзамена споридем. Ба дастгири шумо ина ҳама омадагиҳо рафт, барое ки борон буд, борон сахт задест, ай хиттон Тоҷикистон даем. Ҳазор раҳмат, ина мита ёрдам кардестем, ёрдами шумо омадем. Ина мактабай, касе бихоҳа права экскаватор шуда, ина правара бигира, ака. Ҳазор раҳмат, миннатдорем, ака. Ина бачаи Ваҳдат, ай панҷ Исфара. Ай Фатҳур бачаҳо ҳастанд. Ина худо хоҳ бачаҳоро правошонро гирифтем. Насиб боша, ина бурда соф саломат ба ҳам Москва мебарем, мерасонем, метонем. Ина акай раҳмат. Кадом кадом мехоҳад бигира права, ина бигира, акаҷон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ай миннатдорем, акаҷон. Ина борона барои ду рӯз шуда борон задеста, хеле мурдем. Ай балон ба худо. Ҳалол би. Вардор. Иси нигоҳ кун, иси нигоҳ кун. Ҳалол. Раҳматулло байни ҳардуш як кирта, як рӯймол. Як ҷойнамоз Иқбол обрӯ бире. Фариштамо Айгзайда Қурбоналӣ байни ҳардуш як нафар, як рӯймол. Иқбол обрӯ рост пеш Сафарбек. Нозим чӣ хеле Нозим. Чин ози баробар чӣ ном дорад? Сулаймон, Сулаймон Муҳаммад. Ҳалол. Палвони хубайра мешносем, ҳали ки ту баробара мешносем. Мешава, мешава, худу бубона ғалтонам ки куй палум каи калона ина ёчи. Ҳалол. Ҳалол. ҳалол бод Муҳаммад ҳалол Сомон Фариштамо байни ҳардуш Сомон Фариштамо як курта Ана палвон Тоҷикистон чордахона Умаралӣ Ҳало ҳар паҳлавон ба тахтапӯш ду шонаш дар замин расид. Ана ҳамодам мебироед дига. Чизи Ҳалол ина марама номрои телефони ман 821 908 0748 WhatsApp кор мекунам марама просто менависи WhatsApp да права экскаватор Як кирпа кори калон Иқбол обрӯ время ки дигар наем тамом Мансур Қамардин майли чизи бача судья чӣ мегӯяд судья судья ҳаром ҳаром Ҳало мана кадом палвоне боша мега сини соли худум боша чени ду боша мегири мега ина вардор Сафарбек ешо қади намемонем ина як кама Ман сози қабул ака қилгон ина майдон ба омад ягон кас ҳамсола худаш набурмад ана маҳалла ака қилгона аз номи бобои шер ма як гурӯҳи касбӣ тақдим мекунам. Инҷа биё, хеҷа биё, хеҷа биё. Маҷид чӣ дорӣ? Зоҳир байни ҳар бош. Чанд қисма қалбаги рост шудед. Се каса қалдага, акиди Душанбе омад. Биё ма эълониш кунам. Э, ҷа биё. Э, Ҳало. Ай ферма. Ҳалол, ҳалол. Иш ай временка. И палон чим дорам анон? Э, мардум. Ҳаминҷа як даҳ одам ба сари мо омаданд ки Файзалӣ бача акай Ғуломалӣ. Хуб хеза биёяд, акҷо бошад гӯш биёяд. Файзалӣ бача акай Ғуломалӣ. А, гӯштӣ мехезад. Паҳлавоне, ҳалолш боде, нигоҳ қаби чанд одами вазнин мехезад. Хушбаҳоли Файзалӣ. Оста ки одами вазнин сахт меғалта, оста. Оста Файзалӣ ҷон. Парво накун, ғалтидӣ. Мевардорум, монтаж мекунам. Ҳало. Э, дӯст шаварду дӯст. Камера, ай шири модариш ҳалол. Агон майда шатоги накунед ки ҷаҳон Э, чӣ мегӯӣ? Наказат мекунед. Ҷойкаруна тиён надора сахти бадил меғалтунад. Бовар ки ҷойкару мардум ҷаҳанда мешавад. Я Аллоҳ! Файзали паҳлавони ҷабёр ку. Ҷоҷа. Гӯш баланд, гӯш баланд, гӯш кунед ки гузар калам атима. Ҷудо бошад нӯшон чи ай? Манучер. Ту. Ту. А бача чих биги, бача қомат рост ку. Аҳмад, ҳа рост ку қомат анам хе. Чих ку. А як километр чӣ хеле гӯштӣ мегирен шумо? Я Аллоҳ! О! О! Ҳалол би. Чӣ мегӯй дафъа? Э, куҷа пурсай гу чӣ мега? Агар ҳаром бошад бо мегира. Ҳалола. Да пош да болотар зан мега. Э, Файзали соб. Қиғилишиш ку. Ҳа, чих биги. Ба сари ягон каса зурӣ надора. Илтимос қафота бирем. Ба зурӣ не, илтимос. Ака Али Як бор дига. Илтимос мегӯй қафота. Э. Гиран тамомон бигиран. Ина ки нигоҳ дора? Эшон худаш. Камеро чётко снимать кунед. Ана пешонди, ҳа. Пешонди, ҳа. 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 Судья чӣ мега? Э, мардум, ҳоли бес, ҳоли бес. Чунон мардум ҳама канала Рамазон мега 20 дига нануд мемонад. Бармо бугу. Файзали ҷура. Э, ҳалло, ҳалло. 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 Э, бобои шумо Вардор дастша Сафарбек. Дастша вардор. Файзали сувга. Ҳалол би. Розӣ, а? Давай, о, молодец. Рафтем. Ё бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. А. Ҳа бача синф. Синф чанд мехоне бача? Ҳалол. Мегу палвонҷон як борда ҳисобаш намекунам. Бозиду. Чӣ? Не и ду бор барои и ояндаш харҷа кунем, ай пайда шабо. Чӣ ном дорӣ? Ази? Азизулло Муҳаммад. Азизулло Муҳаммад. Як қолуни панҷ ба се. Тамом. Иқбол обрӯ. Бисмиллоҳу акбар. Бро, хуш биё. Эй, зани палвонӣ ҳам дорӣ ту. Хуш ба ҳолат. Хуш ба ҳолат. Хуш ба ҳолат. Нашид. Нашид. Оли боз чанд бор шид? Сеюм бораша ман надидам. Сеюм бора. Сеюм бора. Эй, сеюм бора. Шамсуллоҷон гап мара не нагӯ як бори дига. Ку як бори дига ман худам бинам. Шид. Як бори дига ман бинамашон. Рамта дига. Алло. Алло. Ҳалолат бо. Э, судьяш кия шавардор. Э, судьяш куе? Нагу пайда саранга. Зикр каузу бача ҳамона пиянте. Ҳамона пи. Сайдагман бидро нашад бидро. Унҷо. Алло. Эй! Шаш сомон бес.